Соат ба вақти Прага 10 аст, бинандагони азиз, ва ман Шаҳлои Гулхоҷа дар хизмати шумо ҳастам бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон дар чанд дақиқаи дигар. Ва албатта бозам ёдовар мешавам, ки 3 соат пас барномаи хабарӣ дорем, ки 15 дақиқа идома мекунад ва фарогири мавзӯъҳои рӯз аст, ва албатта ҳамаи шуморо дар барномаи хабарӣ мунтазир хоҳем буд. Додгоҳи Олии Тоҷикистон ба муҳокимаи махфии парвандаи 116 нафар бо шумули ду шаҳрванди Мисри арабро шурӯъ намуд, ки бо ҷурми ҳамкорӣ бо созмони мамнӯи Бародарони мусалмон ё худ Ихвон улмуслимин айбдор дониста мешаванд. Парвандаи мазкур 2 ҳафта қабл бо айбдории ин афрод ба Додгоҳи Олӣ фиристода шудааст. Як манбаъ аз додситонии кулл ба Радиои Озодӣ гуфт, рӯзи сешанбе нахустин мурофиа дар муассисаи тафтишотии боздоштгоҳи муваққатии рақами аввал сурат гирифт. Яке аз наздикони айбдоршавандаҳо гуфт, дар миёни онҳо сокинони шаҳри Душанбе, Исфара, Рӯдакӣ, Кӯлоб, Бохтар, устодони Донишкадаи исломӣ, Донишгоҳи забонҳо ва ду шаҳрванди Мисри араб ҳастанд. Ин манбаъ гуфт, онҳо аз ҷониби мақомоти интизомӣ дар вақтҳои мухталиф боздошт шуданд ва дар як вақт муҳокима мешаванд. Парвандаи мазкур махфӣ буда, мурофиаи навбатӣ 9 июн идома хоҳад ёфт. Дар миёни боздоштшудаҳо раиси дастгоҳи ҳукумати шаҳри Исфара ва 20 донишҷӯи донишгоҳҳои олии кишвар низ ҷой доранд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон барои вокуниши фаврӣ ба муроҷиатҳои шаҳрвандон дар робита ба ҷорӣ гардидани маҳдудиятҳо дар кишварҳои мухталифи ҷаҳон бар асари ҳамагирии COVID-19 телефони махсусро фаъол кардааст. Шаҳрвандон имкон доранд бо рақами +992 37 227 52 52 бо сарраёсати консулии вазорат мушкилоти худро дар миён бигзоранд. Дар пайи густариши COVID-19 дар баҳори имсол аксарияти давлатҳо марзҳои худро бастанд ва то ба ҳол садҳо шаҳрвандони Тоҷикистон дар хориҷи кишвар бинобар раҳандозӣ шудани маҳдудиятҳо бо мушкилот мувоҷеҳ гардиданд. Ҳукумати Тоҷикистон дар охири моҳи май нақшаи марҳила ба марҳила бозгардонидани шаҳрвандонашро қабул кард ва то имрӯз тавассути ташкили парвозҳои ғайринақшавӣ садҳо нафар аз гӯшаҳои мухталифи дунё тавонистанд ба ватан бирасанд. Барои мисол, нисфи рӯзи имрӯз парвози ҳавопаймои ширкати Сомон Эйр аз Франкфурти Олмон ба нақша гирифта шудааст. Сафорати Тоҷикистон дар Олмон мегӯяд, бинобар зиёд будани хоҳишмандони бозгашт ба ватан, билетҳо ба ин ҳавопаймо 2 рӯзи пеш пурра фурӯхта шудааст. Онҳое ки аз Аврупо ба Тоҷикистон рафтан мехоҳанд, аммо натавонистанд билет бигиранд, имкон доранд тавассути парвози чартерӣ аз Мински Беларус рӯзи 10 июл ба ватан сафар кунанд. Дар Тоҷикистон баъди 2 моҳ сохтмони зиндони махсус барои маҳбусоне, ки бо гуноҳи терроризм аз озодӣ маҳрум шуданд, ба анҷом мерасад. Дар ин бора Мансурҷон Умаров, сардори Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ, дар суҳбат ба хабаргузории Азия Плюс гуфтааст. Ба қавли манбаъ, ин маҳбас дар шаҳри Ваҳдат ҷойгир аст. Умаров изҳори умедворӣ кардааст, корҳои сохтмоние, ки ҳанӯз идома дорад, пас аз 2 моҳ ба итмом мерасад. Ӯ ҳамчунин гуфтааст, маҳбусони муассисаи ислоҳии рақами яки воқеъ дар шаҳри Душанберо ба зиндони нав мекӯчонанд. Тақдири бинои маҳбаси кӯҳна чӣ мешавад, феълан маълум нест. Мансурҷон Умаров мегӯяд, зиндони нав мувофиқ ба талаботи байналмилалӣ бунёд мешавад. Қаблан Вазорати адлия гуфта буд, ки зиндони нав дар шаҳри Ваҳдат бо 50 миллион сомонӣ, муодили беш аз 5 миллион доллар, сохта шудааст. Ҳамчунон сохтмони як маҳбаси дигар дар ноҳияи Рӯдакӣ дар назар аст, ки асосан барои нигаҳдории маҳбусони якумрӣ пешбинӣ шудааст. Дар ҳоли ҳозир дар зиндонҳои Тоҷикистон 12 000 нафар адои ҷазо мекунанд. Мақомот мегӯянд, аксари ин афрод барои дуздиву куштор, қочоқи маводи мухаддир, пайравӣ аз ҷараёнҳои мамнӯи мазҳабӣ ва терроризм айбдор ҳастанд. Дар гузашта созмонҳои байналмилалӣ гуфта буданд, дар зиндонҳои Тоҷикистон афроде низ нигаҳдорӣ мешаванд, ки бо ангезаҳои сиёсӣ маҳкум гардиданд. Ҳукумати Амрико расман ба Созмони Милали Муттаҳид хабар додааст, ки сар аз рӯзи 7 июл барои як сол аз Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ хориҷ мешавад. Амрико бузургтарин пуштибони молии Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ буда, ҳудуди 15 дарсади буҷаи ин созмонро таъмин мекунад. Аз замони оғози паҳншавии коронавирус Доналд Трамп, президенти Амрико, борҳо аз Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ интиқод намуда, онро таҳти истилои Чин хонда буд. Дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид қаблан аз ин созмон ҳимоят намуда. Нақши он дар муқобила бо пандемияи фарогири COVID-19-ро муҳим гуфт. Амрико рӯзи сешанбе ба Антонио Гутерриш, дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид, хабар додааст, ки дақиқан барои як сол аз Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ хориҷ мешавад. Раиси ҷумҳури Амрико қаблан гуфта буд, бо вуҷуди ин ки Чин солона 40 миллион доллар ба Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ кӯмак мекунад, дар муқоиса бо Амрико, ки солона 450 миллион доллар кӯмак мерасонад, Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ ба таври комил таҳти назорати Чин аст. Мо ҷузъиётро барои ислоҳоте, ки бояд анҷом шавад, пешниҳод кардем, гуфта буд ӯ. Аммо дар ин замина чораи андешида нашуд. Созмони Ҷаҳонии Тандурустӣ иттиҳоми ҳамсӯии худ бо Чинро рад кардааст. Мудири ин созмон дар Аврупо низ гуфта буд, мо ҳанӯз дар марҳилаи мушкили як бемории ҳамагир ба сар мебарем ва аз ин рӯ вақти муносибе барои коҳиши кӯмакҳои молӣ нест. Зимнан, дар ҳоли ҳозир дар ҷаҳон беш аз 11,5 миллион нафар ба COVID-19 гирифтор шуданд, ки наздик ба 3 миллион тани онҳо дар Амрико мебошанд. Дар ин кишвар то кунун бар асари ин беморӣ беш аз 130 ҳазор нафар ҷон бохтанд. Шумораи умумии қурбониёни ин беморӣ дар саросари ҷаҳон ба 530 ҳазор нафар баробар шудааст. Маркази миллии тестии Тоҷикистон мегӯяд, ки аз 1 то 7 июл дар 48 маркази имтиҳонсупорӣ, ки дар 18 шаҳру навоҳии кишвар ташкил шуданд, даври асосии имтиҳонсупорӣ барои дохилшавӣ ба макотиби олӣ баргузор гардид. Шумораи умумии довталабони номнависшуда аз ҳисоби хатмкунандагони синфи 11 98 840 нафар будааст. Дирӯз довталабони дорои таҳсилоти умумии асосӣ, яъне хатмкардаҳои синфи нуҳум, имтиҳон супурданд. Эълони натиҷаҳои имтиҳонҳо 19 июл ба нақша гирифта шудааст. Ва дар посух ба суолҳои бо такрори шумо, бинандагони азиз, дар бораи тақдири марзҳои байни давлатҳо бори дигар ёдовар мешавем, ки то ҳанӯз дар ин маврид ягон навгонӣ нест ва феълан ҳамаи марзҳо байни Тоҷикистон ва кишварҳои ҳамсоя баста боқӣ мемонад. Ва як хабари варзишӣ ҳам дорем. Маҳмадҷон Ҳабибуллоев, мутахассиси маъруфи футбол, сармураббии дастаи Лигаи Олии Тоҷикистон «Кӯктоши Рӯдакӣ» таъин гардид. Дар ин бора сомонаи расмии Федератсияи футболи Тоҷикистон хабар додааст. Ба истилоҳи манбаъ, Ҳабибуллоев дар ин вазифа Раҳматулло Фузаевро, ки бинобар натиҷаҳои ғайриқаноатбахши даста истеъфо дод, иваз кард. Ин аввалин истеъфои сармураббӣ дар мусобиқаи имсолаи қаҳрамонии Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Олӣ мебошад. Дар ҳамин ҳол, «Кӯктош» пас аз натиҷагирии ҳашт даври қаҳрамонии Тоҷикистон бо 9 имтиёз дар ҷадвали мусобиқа дар байни 10 дастаи Лигаи Олӣ дар зинаи ҳафтум ҷойгир шудааст ва ин даста бо раҳбарии сармураббии нав Маҳмадҷон Ҳабибуллоеви 55-сола дар бозии даври нуҳуми қаҳрамонии кишвар рӯзи шанбе, 11 июл, дар майдони худ муқобили дастаи нави Лигаи Олӣ «Файзканди Восе» ба майдон меояд. Хуб, бинандагони азиз, бо сипос аз якояки шумо, ки хабарҳои моро гӯш кардед, ва фаромӯш накунед, ки 3 соат пас ман шуморо мунтазир ҳастам дар пахши мустақими барномаи хабарӣ. Рӯзи бо барор дошта бошед ва ташаккур барои ҳамроҳӣ.